Ассалому алейкум, бародарон, хоҳарон. Ман ин видеоро мебарорам барое ки бисёр халқи Тоҷикистон против ман гап зада истодан, обсуждатам доранд. Дар бораи ин ҳами видеое ки ҳозир мебинамаш, бораи ин ҳами видео гап мезананд, мегӯянд ки ман хато кардам. Тамошо кунед. Ты читаешь Библию, а я Коран. Анаки одамои ки возмущаться кардан, гуфтанд ки ман беторат қапидам Қуръона, гуфтанд ки ман сари лич қапидамаш, гуфтанд ки ман косметика доштам. И прежде чем ответить на ваши вопросы, ман се гап дорам. Якамаш, ман тора доштам. На шумо, на ҳамсоят, на ту, на вай, на ин, на у. ҳеҷ кату намедуна беғарзаи Худо, ҳеҷ ка намедуна доштам, тора надоштам. Беғарзаи Худову ман. Барои ҳавай шумо обсуждатам бояд нанакунед. Шумо чӣ? Авро ҳасте? Ҳамаро мебинед? Агиҷо медуне ки ман тора доштам ё надоштам, та бурна обсуждат мекуне, меге ҳо бетавфиқ, на тора дора, на ҳичи. Агиҷо медуне шумо? Диямаш Қуръон перевод дошта, переводи русӣ. Анаки мана гӯш кунед, бародарон. Қуръона кае ки мегиранд ба русӣ буд, Қуръона кае ки мегиранд да полка мемунанд. Одамое ки кофир ҳастанд, мусулмон нестанд, християно мегиранд шу. Чӯ ба эро возмущаться намекунанд, мега ҳей, ту чӣ Қуръон нагирифтӣ? Одамое ки кофиранд, Қуръони на русском языкеро мегиранд. Анаки интернетроe, прежде чем да тах комментарий навистан, хутуна ауе гирифтан, зур кардан, интернетроe хуне мумкин ҳастай ки Қуръони на русском языкера ман ба даст гирам. Ҳама меган мумкинай. Агар ки ман Қуръона на арабском языке сарилеш мегирифтам, ҳо ман гунаҳгор мебудам. Сеюмаш на ту, на вай, на у, на ин ҳеҷ кату ҳақ надоре очаи мана расе. На очама, на падарма, на мана, на хоҳарма, на акама. Агар ки уқа зур боше ку бахшишам боша, дар траси Тоҷикистон қанҷиқора қапеву ва эро насиҳат кунед. Ман оча дорам, ман падар дорам. Мана насиҳат кардан, насиҳати созм кардан. Иқае ки ман Қуръона қапидам, иқае ки ман клипш кардам, шумо ҳами қа зуре. Силаи шумо ҳами да инҷа ҳай, сила ту бояд да инҷа боша. Айна ки да инҷа хутна зур гире, кнопочни гире, ҳоли меқапемуш, калуш мекунем, таруш мекунем. Хай биё ина да махачкала аман. Биёе кишема чикор мекунед шумо зуре? Зур несте шумо. Зурам боше. Мекишем, чикор мекунем бад. Мешинеда тирма. Баъд да о дунё чӣ ҷавоб метие? Медуне ки шумо убийства да мусулмонӣ якум ҷо даҳай. Даже агар ман Қуръона на русском языке гирифтам, даже ман клипш кардам, даже ба я дастам қапидамуш ку, вай уқа гуноҳи бад нестай, нежели ки шумо одама мекише, фаҳмиде? Барои ҳавай ман на тира метарсам, на ҷуръата метарсам, на аката метарсам, на фалонта метарсам, мишката наметарсам. Биёе махачкала, биёе ёвема, Москва мерам, Екатеринбург мерам, даги ҷои ёвема кишема, чикор мекунед? Ман наметарсам шумора, ман ай Худора метарсам. Иқае ки ман лич бошам, шумо ака хиёл мекунед кофирам, ҳо ман гуноҳ мекунам, ака шумо бегуноҳе. Шумо иқа интернет мулло ҳасте. Разве мумкин ҳасте хоҳари мусулмон ҳақорат кардан? Бая фалон кунам, басмадон кунам. Хеле гапо мумкин ҳасте гуфтан. Изо каше, изо. Иқае ки ман бо мегӯвам видео снят кардам ку, иқа хутуна интернет мулло нагире. Муллоҳо мешинанд дар масҷид 5 вақт намоз мехонанд, ани ютуб канала тамошо мекунанд, нандухтароро дар таҳошу комментарий менависанд. Иқае ки шумо мулло бошегу муллоҳо дар инҷа наместанд. Муллоҳо Ҳоҷи Мирзоро гӯш мекунанд. Ани духтарое ки муҳошу ҳуянд, гап мехонанд, бай мехонанд. Иқа хутна ку зур нагире. Зури шумо агар дар инҷа боша, зури ман дар инҷа ҳай. Дар любой вопрос ку ман ответ дода метунам. Худованд дида истода дили мана. Худованд дида истода ки ман агар ки даже муҳом ҳуй бошанд ку, Худованд мебинад чӣ хел дили ман софай. Ман на қанҷиқӣ бармадам, дар Доғистонам, дар шаҳри мардумам. Шумо немеете права мана ягон чӣ гуфта. ҳақорат мекунед, барои худтон ҳақорат мекунед. Худо дар о дунё ҷавобатон метия. Некем. Кае ки хоҳара қанҷиқ мегӣ ку, дар о дунё тирам ҷавоб метӣ ба гапот, фаҳмидӣ?
бозам бахшиш мепурсим барои одамои нормални, ани тупоё. Одамои нормални бозам бахшиш мепурсим, агар ки ин видео шуморо обижату кардак, ё ки шумо нафаҳмиде случая. Прежде чем сделать какие-то выводы, шумо бояд фаҳмед да мақсади вай чӣ буд, барои чӣ вай ӯ видеоро снят карда. Бозам мегӯвам, ман Қуръона на русском языке гирифтамаш. Мумкин ҳастай сари лич Қуръони переводаш русский язык боша, гирифтам ба даст. Агар уқа одамо яхелош, ҳамаш не яхелош, агар уқа тупой боше ку сайт рое, интернет рое кове нависе да Яндекс, Google, окей Google, прежде чем комментарий навистан, да сайт роева нависе. Мумкин ҳастай ки Қуръона без сатр қапидан, агар ки переводаш на русском языке боша. Да онҷа меброя ки мумкин ҳастай, агар ки бозам мегӯвам, барои яхело тупоён намефаҳманд. Агар ки на арабском языке мебуд ку ман хидма намебахшидам. Барои ки прежде чем видеоро снимат кардан, ман хундам, ман навистам дар интернет, ман як муллоро пурсидам, гуфтам ака салом алейкум, мумкин ҳастай инами ман байд мегӯвам, мехунам, не кем Қуръона просто меқапам дар переводаш Россияй. Вай мана гуфтак мумкин ҳастай. И чтобы доказать этим тупым людям, ман ҳозир Қуръона нишонту медиҳам. Ки бо нагӯванд ки дар комментариё чуваки Қуръона нишон надодӣ. Марҳамат. Ина ҳамон Қуръон на русском языке. Аллакӣ бародарон, агар ки шумо уқа зур боше, агар ки уқа шумо религиятунда сахт боше ку, як совету медиҳем. шумо хоҳарои худтуна қапе. Ба хоҳарои дигар касо корту набоша. Ман сағира нестам, ман оила дорам. Ай худованд, ман бахшиш пурсидам. Хавотир нашаве. Шумо за ман переживат накуне. Шумо на саркалуни мане, на пайғамбаре, на Азроиле. Ман за гуноҳои худам дар дунё худам ҷавоб медиҳам. Гуноҳои худтуна нигаҳ кунед. Барои гуноҳои шумо не меньше, чем гуноҳои мананд. Я бор дигар всем салом алейкум. Худованд ҳидояту кунад. Касе ҳақорат кардан, касе очаи мана расидай, касе оилаи мана расидай, ҳақорат кардай, наълат гуфтай ку, худованд ҷазои ҳамашуна тиянд. Худованд ҷазои ҳаматуна тиянд. Хайр.